бо як дору шумо метавонед шунавоии худро аз даст диҳед. бале, ҳамаи шумо ин доруи маъмул, доруи гентамитсин ва дигар доруҳое ки аз ин гурӯҳ ҳастанд ба монанди амикатсин, неомитсин, канамитсин ва дигарҳоро ҳама мешиносанд. ин доруро асосан дар инфексияҳои роҳҳои нафас, инфексияҳои роҳҳои пешоб, инфексияи пӯст ва дигар устувону ва дигарҳо истифода бурда мешавад. вале дар бораи зарари ин дору на ҳама маълумоти пурра доранд. ин доруҳо хусусан қобилияти ототоксичне, яъне зарароварии ба гӯшт зиёдтар аст. барои чӣ? ин як хосияте доранд ки дар дохили ҳуҷайраҳои гӯшт шунавоӣ ҷамъ шуда онҳоро нобуд мекунад ва шумораи ҳуҷайраҳои шунавоӣ кам шуда рафтан мегиранд. ва чӣ қадар ки ин ҳуҷайраҳо камтар шуданд, ҳамон қадар шунавоӣ паст шуда рафтан мегирад. хусусан зарари ин дору ба кӯдакон зиёдтар аст ва ба пиронсолон. барои чӣ? барое ки кӯдакон ҳуҷайраҳои гӯшт на он қадар хуб инкишоф ёфтаанд ва хеле нозук мебошанд ва ин дору вақте онҳоро ба тез зарар мерасонад ва тез нобуд мекунад. вақте ки ба кӯдакони навзод то дунимсола ки дар онҳое ки ҳоло гап зада наметавонанд, ҳоло дуруст раҳ гашта наметавонанд, тавсия медиҳанд ва шунавои онҳо хеле зарар меёбад дар ин вақт. вале падару модар ва духтурон инро дида наметавонанд. барои чӣ? барое ки кӯдак на ҳарф мезанад ва на роҳгардон аст ва мо намефаҳмем ки чӣ хел мешунавад то даме ки аз ташхисҳои лозима нагузарад. вақте ки кӯдак шунавоиш зарар ёфтааст, кӯдак дер гап мезанад ё тамоман ҳарф занда нашуд, мумкин гап назанад. вақте ки пурранд кӯданд, агар шунавоӣ аз даст рафта бошад, ҳарф намезанад ва роҳгардиаш мушкил мешавад ва дер роҳ мегардад. системаи мувозинат зарар ёфтааст ва дуруст раҳ гашта наметавонад. ва дар пиронсолон бошад, пиронсолон ҳуҷайраҳошон хеле хаста шуданд, ҳуҷайраҳои гӯшт аз ҷиҳати сину сол ва хаста ва нозук шудаанд ва вақте ки зарари дору ба онҳо зиёдтар ҳис карда мешавад, онҳо баъди истифодаи ин доруҳо дарак ҳис мекунанд ки овозе ки дар гӯшҳояшон буд шум гӯшах, яъне зиёдтар шуд ё набуд ва пайдо шуд ва шунавоӣ паст буда пасттар шуд ва соз буда боз ҳам пасттар шуд. ин хел шикоятҳо хеле зиёд мешунаванд. бисёр духтурон гуфтанаш мумкин ки ин оризаҳо каманд, дар ҳақиқат он қадар зиёд нестед чӣ хеле ки мегӯед. барои чӣ? барое ки мутахассисони дигар соҳа оризаҳои ин беморро намебинанд. ин гуна беморон бо муддати вақт, хусусан кӯдаконе ки калонтар шуданд ба духтурони гӯшт муроҷиат мекунанд, духтурони ло, ва баъд аз гузаштани якчанд ташхисҳо маълум мешавад ки шунавои кӯдак паст аст ва ҳама фикр мекунанд ки ин аз хурдсолӣ, ин аз навзодӣ, аз ин нуқсони модарзодӣ аст, чунон бад мешунаванд. вале онҳо ба ёд надоранд ки дар худи онҳо ин як курс аз ин доруҳо гирифта буданд, якчанд курс аз ин доруҳо гирифта буданд. барои ҳамин ин доруҳо пурра корношиам нестанд ва доруҳои зарури ҳастанд дар тиббиёт, вале хеле эҳтиёт кардан даркор. ин доруҳо дар ҳамон ҳолате тавсия карда мешавад ки дигар доруҳо, хусусан антибиотикҳое ки зараршон камтар аст, натиҷаи дилхоҳ надоданд, яъне фоида накарданд. ва ин доруҳо танҳо бо тавсияи духтур ва зери назорати духтур бояд истифода